Bachcha, gaysakoy ma faqat savol metan ki hami Amerika chiqibim, Amerika chiqibim. Amerika bachcha viza megiri miyoy radnoy, viza megiri miyoy. Man nomi Allah qasam возможнее гирифтанаш 100% можно радноy. Я бор ду бор тра отказ кардам маъноиро надора ки та Америка омадан наметонӣ. Бинем ба СПФЛ айку Сарварҷон дакҳазат кард ки кори намешиданӣ нестад. Даромад надоданш отказ карданд, даромад надоданш отказ карданд. Даромад ай Дубай визаша гирифт боз да Америка ай радноy. Бачоча мирм то на ҳаракат кунем вариантоша ёвен фаҳмиди силкаи ҳамун консули Тоҷикистон ама дар телеграм мемонум радноy. Бидро номнавис ки очират беги бидро ами гап хабар ки бугу ма Америкаи сусукунӣ мерам ҳаракат куне бачоча. Ҳамаи кор резка намешава, оста оста мешава. Милиса мардум аҳамият бите радноy. Бечораҳо 20 сол кор мекунанд, ба я вазифаи соз мегиранд. Так что дилшикаста нашен, газ битен. Ба номи Аллоҳ немиҷа як ҷурай ма да Америка чақчақ кардам мекунам сағира. Ту чӣ Америка омадӣ? Ту ҷурай ма дар Тоҷикистон шикорчӣ будам, коҳои помир шикор кардам мегашт. Мегам оғо як рӯз кайфум дод, дуромадам интернет мега ҳамин шикорчиҳои Америка да буромадам қачион чақчақ кардам мега пригласитель имроӣ кардам, дуромадам визам додан омадам. Фаҳмиди гап хабар карда гаштесан. Бачоча максимально ҳаракат кунед, бигирем визара биен ба номи Аллоҳ иҷа гап хабар мекунед, ба номи Аллоҳ.